ассалому алайкум тамошобинони азиз. Имрӯз оиди маҳсулотҳои ширкати Атомӣ барои шумо маълумот медиҳам. Духтаро, ман заказома аз сайти Корея гирифтам. Оиди ана ҳамин зелёный мидия барои шумо маълумот медиҳам. Зелёный мидия барои чӣ фоида дорад? Ин аз дардҳои устахон, яъне дарди мушакҳо, буғумҳо, артрит, артроз, ревматоидные заболеванияҳо, яъне бемориҳои ревматоидӣ фоида дорад. Як пачкаи зелёной мидия, духтаро, 4300 рублей. Шумо метавонед 3 дона заказ кунед. Дар як упаковка, духтаро, 3 дона мешавад. Шумо чӣ гуна истеъмол мекунед ва чӣ гуна заказ мекунед? Шумо метавонед 3 дона заказ кунед, яъне дар як упаковка 3 дона мешавад 12900 рублей. Шумо 3 нафар маслиҳат мекунед, заказ мекунед. Ман доставкатона мекунам, ҳам Тоҷикистонба, ҳам Россиява доставка ҳаст ва метавонед табобат кунед худатона, лечения кунед, ҳамаи дардҳоро бартараф мекунад. Сертификати ҳалол дорад, яъне дорандаи сертификати ҳалол аст. дорандаи сертификати ҳалол аст. Ҳамаи маҳсулотҳои ширкати Атомӣ анамихел знаки стандарти GMP дорад, яъне знаки сифат астин, яъне ки дар сатҳи олӣ, сифаташ дар сатҳи олӣ аст маҳсулотҳояш, духтаро. Дар таркиби ин ҳамагӣ 2 компонент ҳаст, яъне равғани зелёный мидия ва равғани зайтун, яъне масло зелёного мидия и масло оливковое. Ҳамагӣ 2 компонент ҳаст. Ягон чизи зиёдатӣ надорад. Марҳамат, харидорӣ кунед. Барои заказ ба рақамҳои рӯи экран нависед. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. бори дигар такрор мекунам, нархаш як пачкаш 4300 рублей, 3 донаш 12900 рублей мешавад, духтаро. наличие дорам, ино ҳамаш заказ, духтаро. Боз ман 3 дона наличие дорам. Барои касе лозим бошад нависед. ин бошад, духтаро, шампун. ҳозир оиди шампуни ширкати Атомӣ барои шумо маълумот медиҳам. Шампун, духтаро, шампун, ҳамаи шампунҳои ширкати Атомӣ беҳтаринанд, духтаро. ҳамаш дар таркибаш чизҳои компонентҳои лозимӣ барои бартараф кардани рехтани мӯй, преждевременное старение мегӯянд, яъне мӯйҳо бевақту соат сафед мешаванд. Аз ҳамаи ана ҳамин чизҳо моро ҳимоя мекунад. ана марҳамат, номи ин шампунь Scalp Care ном дорад. Беҳад шампуни беҳтарин аст ва дар таркибаш ҳамагӣ 25 намуд алаф ҳаст, яъне аз 25 намуд растаниҳои табиӣ сохта шудагӣ аст. Ва ҳам дар таркиби ин шампунь, духтаро, витамини биотин ҳаст. витамини биотина ҳамаи трихолого тавсия медиҳанд ки аз рехтани мӯй истифода баред, истеъмол кунед. ин шампунь бошад, витамин биотин дар таркибаш ҳаст ва ҳам дар таркибаш хна дорад, духтаро. хна барои мӯйҳои сафеда ранг додан, табобат кардан, пӯсти сара табобат кардан беҳад фоидаи калон дорад. нархаш 2100 рублей. ин бо кондитсионераш меравад. якҷоя бо кондитсионер. Барои заказ ба рақамҳои рӯи экран нависед. нархаш 2100 рублей. беҳад бобаракат аст. шумова мисол як оилаи калонба 3 моҳ 4 моҳба мерасонад. ман оилаи худамба ҳамин 3 моҳба истифода мебарем. ина бинед. аҷоиб шампунь. шампуни беҳтарин аст. бӯи ягон зиёдатӣ парфюмированӣ надорад, бӯи алаф мекунад, духтаро. маҳсулотҳои ширкати Атомӣ, духтаро, дар сатҳи олӣ ҳастанд, барои он ки чӣ хеле ки гуфтам, ана ҳамин знаки сифат дорад, знаки GMP ҷаҳонӣ дорад. натарсида заказ кунед. ба ҳамаи шаҳрҳои Россия дастрас мекунем. доставкаи мо бепул аст, духтарои азиз. марҳамат, харидорӣ кунед. ба ҳамаатон барори кор хоҳонам.